Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, хушомадед ба канали мо. Офтобак буромадаем мода. Барфу об шудестанам хел. Нилуфар. Инҷа чӣ қадр барф бисёр доштааст, баъзи барф нест. Ҳама ҷо рехтагӣ, ҳама ҷо. Либосо ҳоли ҳам истодиян. Берин чӣ қадр ҳама ҷо тарон. Нилуфар. Сколько десте? Чего мебардориша? Рафтем сиёвуша кушоем ки сиёвуш бетоқатӣ, сиёвуш нам айхоб хестай. Инҷоҳое кушода мондам, офтобакае гуфтум камтар хушк шаванд, саҳари трезоҳое кушода монда будам. Бинин пурра ҳамаш хушк нашудиян. Хайр. Ман каме шурбо кардам дидам. Ваяша андохтам. Картошкаша андохтам, ай ҷӯш монда. Бо ҷӯшидан мегирад. Майда. Устуғун доштем, хеле устуғунои калон. Бери ҳавай. Ай, шурбоча андохтам. Ама хеле стирка тамом кард, стирка офтоб кардан дар кор, бо стирка мондан дар кор. Хонаҳои камтар ҷамъгир кунам. Хонаҳо тит сиёвуша айговора кушоем. Ту чӣ ба ҳама ҷо та кушодая? Чо кади ту? Кушоди ҳама ҷо та? Ҳа? Гажамша. Газам ҳамина. Гажамша. Хулиган. Тамошобинони азизу гиромӣ, соат 4 шудаи аллакай. Ростика ман фикр кардам ки соат 9 шудааст. Соата мебинам аллакай 4. Корубори ошхона кати хела вақт гузашта. Кӯдакои нав тез хобондам шуна то ки каме дам гиранд, хоб раванд ва хостам ин хонаи каме ҷамъ кунам. Бинин кӯдако чӣ кор кардиян. Мехоҳам ки ва нишон додани ина бинин шкаф чӣ аҳвол шудак фоил нести гӯем. Амхе ман ин шкафи болонгиш ҳамқа кардемша нашуд, амхе кашол истода. Хай умуман мехоҳам ҳамин игрушкаҳои кӯдакоя ҳамаш ҳамин чизои нодаркориша ҳамаша партом хостам ҳам хел кунам. Бо фикр кардам гуфтам ки хай истан то тобистонам. Барои ки зимистон ҳаст, кӯча намебурон, ҳамин чизе ки шуд мегиранд бозӣ мекунанд, бозичаҳое гӯем. Барои ҳамин хотир хостам ки хай истан ҷамъ мекунам, мемонам шуна ҳамхе. Оста кае ки баъд шкаф шавад ин хонада, краваткаҳошон шавад. Насиб иншоалло ҳаракат мекунем ки то ҳавои гарм, то гармиҳоя гӯем. Краватка гирем кӯда то ки алоҳида баъд ба ҳазор хоб кунанд. Барои ҳамин хай истан игрушкаҳошон. Амин мана хел китобчаҳошон, аллакай мана хел кандагӣ, дарондагӣ, мана иноя сиё. Нилуфари хел кӯдак нестай ки даронату, шиканатам хеле чи. Сиёвуш мана амин ноя медаронату, меканату, ам хеле мекунад. Барои ҳамин хотир хай чизои аз ҳадди баъд безеб шудагиша мусор мепартам. Ай хел китобчаҳоша Нилуфар беҳад бисёр нағз мебиёнад китобчавам хеле чизое, барои ҳамин но меиста. Аз инҷа ҷамъ мекунаму ва рафта ҳамомхонаи ҷамъ тоза кардан дар кора. Пага усто омаданаш дар кор бояд ҳамомхоная як бор хел шиша заданӣ ҳастем. Барои ҳамин кани пага бояд як бор чен кунад, плашагут кани чақа мешад. Барои ки бозор рафта пурсидем беҳад қимат шиша. Мо қариб бисёрам шиша намекунем, оне ки беҳад нархша қимат гуфтан. Анам хел ростика бам хел мехоҳам хоб равам. Лекин соат 4 шудаги астай, намешад. Барои ҳамин тез инҷои ҷамъ кунам, ваннаи тоза кунам, утюг кунам, кино тамошо карда мешинам. Капам. Инҷа биё кани сиёвуш дастота нишон теманда, дастоша чӣ кор кадай сиёвуш? Шумо чо каде қафуда истина ки аз ҳадди баъд пеш телефон. На биёен мана красавица Нилуфар. Инҷа биё бина. Накун моша худаш мебиёд, маҷбурӣ набиёрша. Кани инҷа биё. Ин дастоша бинед. Кани дастота нишон те?
ва мана ин дастоша бинан ва ки инои навист ина бина вай худо инои ки нависта агихе рӯҳош дам нависта ки навист иноя сиёвуш нависта хулиган сиёвуш ҳама мана фломастерои апаш фломастерош вечно заминда ой ой оста ҳама ҷошда нависта оста нағалтен шуд молодец вай мандарин пажар шуд қоқ шуд оли болои вайда ман ваннаи хайра тоза карда шудам мози бояд медсестра биёд ман худам уколу гирифтаистам ҳеҷ ҷо нарафтам ман ҳеҷ ҷо нарафтам ман рафте ман шурбо монам куда шурботям ишкамошон серба ба ҳазур мегардан рафтем вай обед буд ҳози якум берин торик шудай ужин мана нилуфар не хочу хашудай шумоям не хочу шурбо мехӯрӣ сиёвуш вай ин мандарин ҷӯш шудай майлш унҷа моша ман ҳозир шурбои монда биём майли шумо нахӯред аптечкаи моя бинен чӣ қадар ҳозир ҳама ҳамина мехоҳам порядок кунам ҳамаша ҷобаҷо кунам беҳад ҳамаш омехтам палка гашта бо доруҳои срокош набинам инаша низ ин даруни корзинкада чизое ки доруҳое ки тез истифода мебарем ҳар рӯз мехӯрем ҳамон доруҳо ҳастай ана мехел инаш спирт ин ба фикрам якташ спирта якташ фурацелина ба фикрам ана мехел таматен ани ман мехӯрдагӣ ани нилуфар ҳозир ҳамаша ҷобаҷо мекунам ана мехел ҳамаша ҷобаҷо кардам ҳама витамину амигӯем доруҳое ки истифода мебарем мемонуша инаша ҷуда ин доруи нилуфар ва инҷа касторовый масло кришка шикастай ва даруни ин репейник да андохтамша омехта ҳамаш истифода мебарам нилуфарда ман иншам ҷои коғазо бурдамо нилуфар ҳозир шурбо гарм шавад куда шурботям душдаша пастака кадаманабша теша хай нилуфар яташа мон бозӣ кунад охи ман инаша тигиш сиёвуш гирша хе айзамин хе чӣ ба ҳазур шишта да вашам даруни амо коғазода сиёвуша кофта немерем озӣ чӣ шуда сиёвуш ванада неста сиёвуш чо кадестен шумо кани гол сиёвуш бо як наскиш дига якташ дига вай наски сафедаша вай кард тар кардак барои ҳамин ин камтар тинкатка ҳардаша бола ба боло пушонда инҷада як гала либос мана интизор ҳай барои ҳамин ҳозир бекорам биё хубтараш либосҳои утюг кунам инҷаҳои порядок кардам ҳама хел черепахаи мо чӣ хел бошуд ҳеҷ намехӯрад черепаха хулиган ҳама ҷоша пури фломастер кардай ганда ма ин мишка аллакай батареяш тамом шуда хушрӯ намехонад сиёвуш чӣ хӯрдестен шумо чӣ хӯрдестен себ ман себ пуст кардам куда себ хӯрдестам ҳозир ва бисёриё мепурсанд ки шумо чӣ кино тамошо мекунед ҳар рӯз ман ҳамин киное тамошо мекунам қаҳраман ана мин киное тамошо мекунам мана 32 серияшда ман
не ки ай домашний хела пешай пешрафтагиаст ман ай домашний тамошо намекунам кай бекор бошам ва ютуба мемонам тамошо мекунам ютубда хайрият ки ҳаст лекин озвучкаш безеб ҳай ози ман инҷода будку ва бо кинои нака кинои запретный плод ки вай як ҳафтада як бор меброяд ҳавай тамошо мекунам бо тамом все уша бинам